салому алейкум бародарои аҳли ислом, бародарои мардуми шарифи Тоҷикистон. имрӯз 3 май 2025 ноҳияи айни кони ангиш қарор дорем. аввало ҷумъаи ҳамад муборак шава. иди қурбонам дар пешай. иди ҳамад муборак. ина ноҳияи айни 3 май барфа бибача. қудрати аллоҳ намега ки аллоҳи меҳрубон ки тобистуна шайдиди қудратоша. аллоҳ ҳамчо қудрато дорад. кайфатло намерем ко ина бародаро барфа диде خواهش مواند همتانی بابام باشم در خانه الله